ҳамасола санаи 8 август дар саросари ҷумҳурӣ иди касбии кормандони тиб бо тантана таҷлил карда мешавад. ин ҷашн аз рӯзи зодрӯзи асосгузори тибби ҷаҳон Абуалӣ ибни Сино асос гирифтааст. субҳи санаи 17 август дар кӯхи фарҳангии ба номи Абуабдуллоҳи Рӯдакии шаҳри Хуҷанд чорабинии васеъ бахшида ба рӯзи табибон баргузор гардид. дар он табибони ҳозиқу кормандони пешсафи соҳаи тандурустӣ ва раиси вилоятсоҳ Раҷаббой Аҳмадзода ширкат намуданд. раиси вилоят баромад намуда ҳамаи кормандони ин соҳаро бо иди касбияшон муборакбод намуд. қайд гардид ки саломатӣ барои ҳар як инсон давлати бузург буда сиҳатии мардумро маҳз табибону ҳамширагони шафқат ҳифз менамоянд. соҳаи тандурустӣ имрӯз дар Тоҷикистон рушду нумӯ ёфта аз оғози давраи истиқлол то инҷониб корбарӣ дар ин самт идома дорад. ҳамаи ин пешравиҳо маҳз аз сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда имрӯз сафи табибони ҳозиқ зиёд гарда истоданд. лозим ба ёдоварист ки дар соли 2022 дар вилояти Соғд 152 адад муассисаҳои тандурустӣ ва беморхона таъмиру азалсозӣ гардида ба истифодаи мардум дода мешавад. то ин замон зиёда аз 50 иншооти соҳаи тандурустӣ баъди сохтмонҳо аз навсозӣ ва таъмир ифтитоҳ гардиданд. бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорону шахсони саховатманд тибби хусусӣ дар вилоят пешрафта истодаасту ҳамасола беморхонаҳои нави хусусӣ ифтитоҳ мешаванд. бо баробари пешравиҳои соҳа дар якчанд самтҳои соҳаи тандурустӣ то ҳол камбудиҳо намоён аст ки бояд бартараф шаванд. дар ин бора раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода зимни баромади худ қайд намуда эроди ҷиддӣ гирифт. ба муҳоҷират рафтани табибони соҳибмалака, набудани ҷойи корӣ ба мутақассисони ҷавон, норасогии кадри табибон дар деҳот, хунукназарии баъзе аз кормандони тандурустӣ ба маризон аз муаммоҳои соҳа ба шумор меравад. гуфта шуд ки айни замон зиёда аз 1300 нафар донишҷӯён дар донишгоҳи тиббии Тоҷикистон таҳсил доранд ки пас аз хатм ҳамаи онҳоро бояд бо кор таъмин намуда норасогии кадриро бартараф намуд. дар қисмати дигари чорабинӣ якчанд нафар кормандони пешсафи соҳаи тибби вилоят бо сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғд ва тӯҳфаҳои арзишманди мақомот қадршиносӣ шуданд. ҳамчунин озмуни беҳтарин сартабиб ҷамъбаст гардида тӯҳфаҳои пулиро соҳиб гардиданд. имрӯз мо дар рӯзи касбии кормандони соҳаи тандурустии вилоят қарор дорем ки барои рушду нумӯи соҳаи тандурустӣ бевосита бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти кишвар ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ба соҳаи тандурустӣ рушд рафта истодааст ва афзалияти соҳа ҳамчун соҳаи иҷтимоӣ ба ҳисоб рафта истода ҳамасола бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ маблағгузории соҳа низ рушд карда истодааст. имрӯз мо аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи кормандони соҳаи тандурустиро бо иди касбиашон табрик гуфта ба ҳамаи онҳо барои кори ояндаашон муваффақиятҳо орзу мандам ва аз фурсати муносиб истифода бурда имрӯз ман ҳам низ хурсанд гаштам ки имрӯз ба ман унвони аълочии тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим гардид ва дар оянда ман кӯшиш менамоям ки фаъолияти худро дар самти ҳифзи саломатии аҳолӣ бо душанд равона намоям. бояд қайд намуд ки имрӯз дар муассисаҳои тандурустии вилояти Соғд 5193 нафар табибон ва наздики 18 000 нафар кормандони миёнаи тиб ба аҳолии вилояти Соғд хизмат мерасонанд. аз онҳо 9 нафаршон корманди шоисаи ҷумҳурии Тоҷикистон, 37 нафар дорандаи ордени шафқат, зиёда аз 200 нафар аълочиёни тандурустӣ, 6 нафар доктори илм ва 74 нафар номзадони илм мебошанд. барои болидарӯҳӣ ва хушҳолии кормандони тиб дар кӯхи рӯдакӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи вилоят ва ҷумҳурӣ чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид ки аз ҷониби ҳозирин хушпазируфта шуд. гузориши Фаррух Усмонов, Моҳира Амонова ва Шӯҳрат Ҳомидов барои барномаи иттилоотӣ Навид.